Салом, апаву хоҳаро, ҳамватанои азиз. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Умедворам, ки ҳамагитон хубу саломатен. 4 рӯз буд, ки, дӯстони азиз, видео накарда будам, аз сабабе ки хеле ғамгин будем, ғамгин шудем. Фоҷиае, ки дар шаҳри Русия шидак, рости гап, ҳамаи моро зиқ хафа кард. Ҳамамон зиқем, ҳамамон ғамгинем, чунки бисёр мусулмонои мо, бисёр апаву хоҳаро, акаву додарои мо дар шаҳри Русия кор мекунанд, зиндагишона пеш мебаранд, нолаи даҳаншона ай шаҳри Русия ёфта мехӯранд. Рости гап, хеле ғамгин шидам, хеле хеле ғамгин шидам. Ҳар вақте ки Ютуб медурам, видеои ҳамо чӣ мебирояд, видеои шаҳри Русия мебирояд. Ба худо, дига дилам ҳам қиси қишид, ки хай, чӣ гуфтанем. Хоҳаро, апои, хоҳаро, апоҳо, ҳамватанои азиз, акаву додаро, худакотона эҳтиёт кунем, худакотона нигоҳ кунем, чунки дар ғарибӣ хеле хеле зиндагӣ қина, хеле душвора, тем более ҳозир дар ин ситуатсие, ки шумо қарор дорен. Хай, Худованд, дуо мекунем, ки Парвардигори якаву ягона дар поотон хор назана. Ҳар ки ҷое бошен, дар назди дӯсту душман сарбаланд бошен, сарфароз бошен. Ҳеҷ вақт гарданкаҷи на дӯст шавен, на душман шавен. Чашми душманотона кӯр куна. Ва хоҳаракое, ки бефарзанден, Худованд фарзанддортон куна. Нафарое, ки мушкилӣ дорен, дар зиндагӣ пешравӣ надорен, Худованд мушкилитонро осон куна. Ва нафарое, ки дар шаҳри Русия, Аллои меҳрубон ҳаматон ай баду балои охири замон нигаҳбон бошад. Худтона эҳтиёт кунед. Ва хоҳаро, дӯстони азиз, гуфтанем, ки даҳа омадай, ҳаматона мехоҳам табрик кунам. Худованд рӯзаву намозтонро қабул кунад. Омадомади иди Рамазон табриктон мегӯм. Худованд ба солу моҳи дигара ҳама каса бирасем. Худованд дунёро тинҷӣ кунад, сулҳу сафо бошад. Ҳама вақт сари дастархони мо нӯши неъматҳои фаровон бошад. Ҳеҷ вақт хорию зориро набинем, чашми душманомон кӯр шавад. Ҳама вақт зиндагида ба пеш қадам монем. Праздник доранд курдо. Имрӯз рӯзи праздники курдо будай. Мардуми курд рақс мекунанд. Либосошонро бинед, либоспӯшишонро бинед. Чӣ хеле ки мо иди Рамазон, иди Қурбонаша либосҳои хушрӯ мепӯшем, ёмам хеле ки дар праздникшон либосҳои фасон пӯшиданд. Имрӯз чӣ праздник кардем, ҷон? Пасха имрӯз. Субҳоналло, ма аёдам биромада, одама бин. Ма аёдам биромада, ки имрӯз Пасха дорам. Значит, якшанбеам праздник дорана? Душанбе не, охир. Душанбеам ахкама наҷон. Пасха шумори сар нашидагия, не ки пешакия. Амиру сар шудия? Э? Тамом кардагия. Якум апрелда. Да сумкаи калид. Праздники курдо имрӯз. Вайро бине, ҳавода сард додия. Мошина бине, мошин бисёра, ки имрӯз праздник доштиян. Дӯстони азиз, мо имрӯз рафтем шопинг ва харид кардем. Ҳозир мо распаковка чек мекунем ва харидомона ба шуморо нишон медиҳем. Сараввал ҳама каша-паша кардем. Аввал посудора нишон будам. Мо инам посудо гирифтем. Ҳамаш чортаи чортаи гирифтам. Нағз мебинам посударо, нағз мебинам. Чортай чорта, аввал нагирифтем, инаи гирифтам чорта. Ай наёфтам, имда таг ёфтам. Магазинчиша пурсидем, мега ки дорум, набудам, ида таг гирифтем. Баъд инаё гирифтем, яй барои тай сатро, тай сатр, сатрое ки дорум, ай тагшами серира сери, савза савз, барои он сатрон гирифтем. Аки духтарако каникул ки ҳастанд, ана майдаву чайдаи хариди духтарако. Ёра харидам, духтаро тасбеҳ мекунанд. Тамошобини азиз, ина тасбеҳ мекунанд. Гуфтам, хайр, тасбеҳ кунед, ҳамунҷа масҷид мерем, ягон кас албатта савоб мегирад. Ина меҳмо барои чӣ кардем, тасбеҳ карданшон. Харидам, харидам, ба фикрам дар як 100 евро ҳаминро харид кардам. Ира бинед. Сабрина ёра харида, номи худша харида, номи сари номи апаша харида, сари ҳарфи номи апаша харида. Бо иш мама гуфта харида. Иш бошад, дӯстони азиз, безадарам. Аммо чӣ кани вақто мерам, 400-500 еврора харид кардем. Кайхай барои Сабрина Бонура гирифтем. Инҷа шлёпка гирифтем барои хонапӯши духтарора. Хушшотон. Да мақул шуд, берин да хушшуд. Ем хеле мехоҳам. Я аи размер майда наёфтем, ба хума баи гирифтем. Ем хушрӯ ку. Ем размер майда наёфтем, 37 гирифтем. Тамом шлёпка, тамом сертификат гирифтем. Бо ина нигоҳ кунед, ба худо бовар кунед, як 100 евро ҳамиё шудам. Ина тамошобини азиз нигоҳ кунед. Наҷунбон чидаки камера безир нигоҳ. Ино ҳама барои тасбеҳ кардан шуна, инаи барои чи ба охири тасбеҳ мекунам. Бантичкаҳошон инаиш. Ина ҳамаи светошона гирифтем. Ҳа, дӯстони азиз, гуфтанам ки мо меҳмон меояд пага. Пага меҳмон дорем, иси боша ба бо съёмка мекунем меҳмононро ба мегӯем ки кия меҳмономон. Яъне резинка ко барои нишкун. Барои дастакошон чӣ гирифтам? Ҳар хела да браслет. Духтарора ки бо магазин ки рафтӣ, магарам бе духтаро бра, духтаро ки рафтӣ, дигар кошелёк ма холӣ кардам. Бовар кунед, кошелёк ма так так кардам, баъд обратно хистан омадам. Ина нигоҳ кунед, духтар. Духтарора бинед чӣ хел. Ё барои духтаракҳои маска, ҳар намуд маска гирифтам. Чун як вақт нигоҳ мекунам, дӯстошон пури чи ад ё чиям, я маска барои рӯ гирифтем. Маска то хушрак хушрак. Хай и пакетака барои нами гӯшту хеле чизо. И ҳама мехоҳ барои ягон гӯшта, ягон хлеба, ягон чи мемонем. Ина дӯстони азиз, мегзарем ба то як сол. И я таира гирифтем, я таира гирифтем. Як каминаи камтарин аз они худам. Ина. Ишамаи худам. Чанд гирифтан хоҳар? Ёро? Нархи кроссовки. Ёро. Э, рости гап намедонам, чек давле, чек дабим, чек агар напартида бошам. Ҳамин хел ҳамаша як ҷоя гирифтем, дига намедонам чанд гирифтем. Ия Сабрина бону. Гирифте? Ия Сабрина бону. Ҳам хеле доштан, э? Ҳо, э, тез тез медонам. Айдинозаро ҳоле заказ кардем, надоштаи размери чи. Айдинозаро заказ кардем, ва ёш омадану ози Ёш омадан, обфо кроссовки худшон бад мебиёянд. Ба меояд, қати меҳмонон ба меояд. И барои ин кроссовкиа додам. 3 евро. И чӣ кор мекунад кроссовкиа? Агар ҷазир сафед. А, ҷазир кишида? Сафедора. Севу чанд гуфт, гуфтам айдиха. Инам пакетакай. Резинка, э, чи? Браслет. Браслетак. А инам чекош ай намедонам, инами чекош. Кадомш ай, кадомш ай, рости гап намедонам. Ина ай, вай Дилноза пачақш карде. Кай бугӯем? Баъд 3 рӯз меоям. Баъди 3 рӯз насибаша мерем, ай Дилноза бонуро мегирем. Ана ки ёра як тараф кунем, бо чи харидам кардем камакак хӯрдани. Барои меҳмон меяд, гуфтам ку меҳмонҷонако меяд. Дӯстони азиз, мегзарем ака ба вай авқота хӯрока. Анаи мегӯм ку духтарора магазин бурдум, полный кошелёк ма холӣ кардам. И дӯстони азиз, ҳалола ай магазини туркӣ гирифтагим, ё ҳама ҳалола. Духтарако мехӯранд. Охир Рамазоне хеле одам ҳар чи мефурад, ису мерава мегирам, ису мерава чиё намедонам. Мегӯм майли хай бигирам. Чипсои гирифтагишна. Ба меҳмонам ки меояд, меҳмонам кӯдаки майда хатиям не. 5 сола, 6 сола хеле чизако мехӯранд. Барои меҳмонаконам гирифтем, кӯдакотошон мехӯранд. И хот-дог мекунанд духтаракон. И как всегда барои салат. Банан. Банано савзи талхабарг будан, овардамшон, зард чидиям. То иҷора омадам, зард чидам. Чи бихар? Ангур гирифтем, мевагӣ, рости гап Барои мевагӣ рафта будам. Узақам барои мевагӣ рафтам, ҳозир банкротум кардам духтаро и сафарам. Ин тамом нашида буд. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Хай семечка. Инаира барои чӣ гирифтам? Дӯстони азиз, барои ҷурғот задан. Як хоҳаракам дар комментария нависонда буд, ки апа ҷурғота чӣ хел мезанем, насиб боша иншоалло ҷурғот мезанам. Баъд нишон медиҳам, ки чӣ хел ҷурғот тайёр мекунем. И вая творога. Ва айними творог ма ҷурғот мезанам. Хай бодиринг гирифтам. Бо ами ширинӣ магазин ки рафтам, аввал роста пеши ино меравам. Рисқата. Ҳамин бояд бошад фруктовый бамаза. И сок. Хай инами бо дӯстони азиз харид имрӯзаи мо. Фикрам тамом шуда ини ова. Хадеми ова бомон. Хафа нашавам. Инами об. Сокаи оча барои духтарако. Хай ами бо дӯстони азиз имрӯза хариди мо, шопинги мо. Яъне хел духтарако моро банкрот кардам. Алҳамдулилло ҳаст мехарем, набоша намехарем. Дӯстони азиз, бо ҳамин видеоро ба охир мерасонам. Дастгирӣ кунем, лайк монем ва фикру ақидаҳотонро нависем. Хайр то влогои оянда.